салом дуруд ба мардуми сарбаланди тоҷикистони азиз. Худо нигаҳбонтон боша. ҳозир бобо дар куҷо ва ба чӣ кору фаъолиятҳо машғулай ба шумо навор мекунам. ҳозир ман дар лави ҳавзҳо, мана дар ҷои об дохил мешудаги ҳавзҳои моҳипарварӣ хостум як навор кунам, ба сами мухлисон бирасонам. барои ҳамин бародарони қанд мана ҳавзҳои моҳипарварӣ дидӣ чӣ қадар кабутова шуда, кабутова яъне ки планктонҳо зиёд шудагиянд, зоопланктон, фиопланктон, биопланктонҳо зиёд шудагиянд. ҳамаш хӯрокаи моҳӣ аст. ва дар ӯ ҷое нишон додам, ҷода шара мебиёяд, яъне ки кислород, ҳаво қатъи об арараш мешавад, кислород пайдо мекунад. хоб агар инҷа як камера агар бигирам, мана моҳиё хӯрдаистанд, хӯрока хӯрдаистанд, мана дигӣ хӯрока хӯрдаистанд. вақте ки моҳипарвар бошӣ мефаҳмӣ. ова кам кам лой мекунанд. хоб бародаро, ҳозир ман дар хоҷагӣ моҳипарварим кору фаъолият дорам ва бисёр ба ман занг мезанам, бобо куҷо даҳӣ, бобо куҷо даҳӣ. бобо дар ҳаминҷа дар кору фаъолияти хоҷагӣ. хоб алҳамдулиллоҳ корҳом пеш рафта истоdaa. моҳиё хӯрок хӯрда истанд. моҳиё рӯз ба рӯз не, соат ба соат иншоаллоҳ фарбе шида истанд. ягон камбудӣ нест. истеҳсолота иншоаллоҳ ба амри худо тирамоҳ да мо нишон метиҳем ки чӣ қадар мо истеҳсол кардем. барои ҳамин агар шумо мехоҳем ки кору фаъолияти боборо ай наздик шинос шуем, биёен мана лави ҳавзҳо биёен, хай тамошо мекунем. хай бо ягон удучкара мегирен, ягон муҳяк меқапен, хай ҳеҷ гап надонад. ризқ чени ризқтон, ризқи рӯзитон мегирен. не ки ҳозир моҳиё хӯрок хӯрдаистанд. мана овалой кестанд, яъне ки вақте ки овалой мекунанд, моҳиё хӯрок хӯрдаистанд. асосан дар вақти моҳира хӯроктии бояд ҳатто гирди ҳамин ҳавза гову мол набоша. барое ки вақте ки гов боша, одам боша, вақте ки гапҳо мезананд, суханҳо мезананд, роҳгузарҳо боша, моҳӣ ҳамхел доно аста ки моҳӣ ай хӯрокхӯрӣ мемона, мегиреза. ҳатто ягон 60 партои вақти хӯрокхӯриш як моҳира агар ай 60 ки гирифтӣ, дигар моҳиё тревога меандозанд, бонги хатар эълон мекунанд. барои ҳамин боботон мутахассиси моҳипарвар аст, метавонем ки саволу ҷавоб кунем дар инҷа барои соҳаи моҳипарварӣ. биёен дар инҷа, ман вақти худа дареғ намедорам, ба шумо меомӯзам ки чӣ хел моҳиро бояд парвариш кунем, чӣ хел мисол истеҳсолота зиёд кунем, чӣ хел кислороди об, чӣ хел обдурову обуро ба шумо ман тавсия метавонам. ва чанд муддате ки ман дар берун аз тоҷикистони азиз будам, айнан ҳушу хаёлам ба дигар корҳо буд. айнан аслан ёдум рафта буд ами хоҷагирам. бовар кунед, вақте ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ тамоман дигар муҳитай, тамоман дигар коруборай. иншоаллоҳ ба амри худо ҳозир мо дар ватан дар хоҷагӣ моҳипарварӣ кору фаъолият дорам. ман ҳамихел мебинед инами сари либоси корӣ дорам, дар инҷа кор кардам. метавонем ки суҳбат кунем. бисёр бачаҳо ба ман мебуранд ки бобо гиҷо даҳӣ, бобо касалӣ, бобо сеҳатӣ, бобо чаро навор намекунӣ. ман ин дарвозаи мисол ҳавзаи моҳипарварӣ, ман ин чандо, ман ин овоз. хоб хулоса ягон камбудӣ нест. фақат мо ба шумо ваъда метавем ки иншоаллоҳ ба амри худо чӣ хеле ки моҳира ман овардам, ай кӯйбешу, ай қумсангиру, ай дигар ҷоҳо ман гирифтам, моҳиро овардам. иншоаллоҳ ба амри худо бо тирамоҳ вақте ки температураи ҳаво ай 18 градус поён мешавад, вақти моҳира
گرفتن میشه. همون محل با شما حضور قاق میکنم، با شما را استحصالات نشون میدم. زنده و سربلند باشین. میتونید که زیر کامنتر بنویسین، نمره مرا میدونین. با شما است، با تو.